онро 7 апрел таҷлил кунанд. Таври Ҳамзаев қайд кард, дар ин рӯзи нав тарзи ҳаёти солим дар Россия шаҳрвандон метавонанд якҷоя бо насли наврас бештар вақти худро ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш сарф кунанд. Чунин будан хабарҳои ин соат. муфассали ин ва дигар хабарҳоро дар сомонаи мо asia+tg.info мутолиа кунед. Твой стиль. Радио Азия Плюс. амонати соли 2021 то 17% солона ва инчунин пешниҳоди корти амонатӣ ҳамчун туҳфа. ҳумо аз орзу то амал. Радио Азия Плюс. Locked up, can't get you off my mind. Lord knows I tried a million times. Oh, why can't you just let me go? Strung out on a feeling, my hands are tied. Your face on my ceiling, I fantasize. Oh, I can't control it. I can't control it. I try to replace it with city lights. I'll never escape it.
can't you just let me go? Prisoner, prisoner, locked up, can't get you off my mind, off my mind. Lord knows I tried a million times, oh, why can't you just let me go? Prisoner, prisoner, locked up, can't get you off my mind, off my mind. Lord knows I tried a million times, oh, why can't you just let me go? Can't get you off my mind, why can't you just let me go? Million times, I wanna know why can't you? I wanna know why can't you? I gotta know why can't you? Just let me Прогноз погоды на радио Азия Плюс. Спонсор рубрики «Техноторговый центр «Волна». Всем привет! По данным метеослужбы Таджикистана, в Хароге переменная облачность без осадков. Температура днем 1-3 мороза, ночью минус 15, минус 17. В Худжанде переменная облачность без осадков, слабый туман. Температура днем 11-13 тепла, ночью минус 1 плюс 1. В Бухтаре переменная облачность без существенных осадков. Температура днем 15-17 тепла, ночью плюс 2 плюс 4. И в Душанбе переменная облачность без существенных осадков. Температура днем 13-15 тепла, ночью минус 1 плюс 1. При любой погоде мы желаем вам отличного настроения. Широкий выбор качественных и многофункциональных принтеров Epson и Canon в техноторговом центре «Волна». Печатай, копируй, сканируй дома и в офисе. Возможность лазерной и струйной печати, а также работы по Wi-Fi. Доступные цены плюс гарантии. «Волна». Техника вместе с вами. ويلا نخلقوا السعادة، يلا ننسوا الهموم، خلوا الفرحة تدخل لكل دار اليوم. يلا نديروا لافيت ونقولوا للهم آغيت، طب تاني كلاك تخلوا الفرح يدوم. يلا كل موند شطحوا فرحوا غنوا، لا بي is good، في طريق وحدة نمشيو. يلا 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 كل موند شطحوا غنيو، لا بي is good، في طريق وحدة نمشيو. في الغد بيا وفي الغد بيا وفي الغد بيا يا عمري ويا عيني. في الغد بيا وفي الغد بيا وفي الغد بيا يا عمري ويا عيني. يلا فرفش معانا وخلي مودك هاي، طرد الحزن من قلبي قول ليها باي باي. لا بدموعي بوانا واحلة في عينينا، عمار مستنينا نعيش اللي جاي. يلا everybody نبدأ حياة جديدة، خليك رايق هادي الهموم عليك بعيدة. يلا يلا يا everybody حياة جديدة، خليك رايق هادي الهموم عليك بعيدة. وفي الغد بيا وفي الغد بيا يا عمري ويا عيني. في الغد بيا وفي الغد بيا وفي الغد بيا يا عمري ويا عيني. Come on everyone, let's dance. You'll be happy. Come on. في الغد بيا وفي الغد بيا وفي الغد بيا يا عمري ويا عيني. في الغد بيا وفي الغد بيا وفي الغد بيا يا عمري ويا عيني. Радио со вкусом Востока. Азия. Радио Азия Плюс. Diyemez ihsasen ezindili leç bozan Rostu ruşan sozan vali murdum bozan Bege boya dişko asaram bin dozan Kalbam yavaş yavaş divuni şut baroş Kam kam dilam rabu divuni bozuyor Ama خودش نخواست دلی کندم یادش نبودی من چی میبندم
қурби асъор дар Азия плюс. бонки миллии тоҷикистон имрӯз $1 амрикоиро 11 сомониву 30 дирам, 1 евроро 13 сомониву 65 дирам ва 10 рубли русиро 1 сомониву 52 дирам муайян кардааст. барои имрӯз нархи бозори асъори хориҷӣ нисбати сомонӣ чунин аст: $1 11 сомониву 31 дирам харида ва 11 сомониву 33 дирам фурӯхта мешавад. 10 рубли русӣ бо 1 сомониву 52 дирам ва 1 сомониву 55 дирам иваз карда мешавад. дар бонкҳо қимати евро мухталиф буда 1 евроро 13 сомониву 66 дирам мехаранд ва 13 сомониву 86 дирам мефурӯшанд. мубодилаи бо барор баҳратон орзумандем. қурби асъор дар Азия плюс. Покупая машину, вы точно знаете, что вам нужно. Это исполнение давней мечты и получение удовольствия от своей работы. Мечты сбываются. Автокредит от банка «Схата». Мы поможем превратить вашу мечту в реальность. Сурудинао дар Азия плюс. ин бахшро почтаи аср тақдим мекунад. хизматрасонии қулай ва фаврӣ. телефон 770. чӣ қадар ошиқи ҷигарсӯхта бояд бошӣ ки маъшуқа сангат бизанад, аммо ту сангашро бибусӣ. шарофат парвонӣ бо суруди ҷома норинҷӣ дар Азия плюс. ای جام نارنجی رخسار نارنجی ای جام نارنجی رخسار نارنجی فراری مرغاب شدم ز دست نارنجی فراری گلاب شدم ز دست نارنجی سنگم زنی سنگت ببوسم جام نارنجی گل رخسار نارنجی اگر زهرم دی زهرت بنوشم جام نارنجی گل رخسار نارنجی اگر غسلم دی باها بی کافور جام نارنجی گل رخسار نارنجی کفن پاره کنم رویت ببوسم جام نارنجی گل رخسار نارنجی آی جام نارنجی رخسار نارنجی آی جام نارنجی رخسار نارنجی فراری مرغاب شدم ز دست نارنجی فراری گلاب شدم ز دست نارنجی اگه چوکی بکار رستختمشم جام نارنجی گل رخسار نارنجی اگه تو شک بکار رستختمشم جام نارنجی گل رخسار نارنجی دلم شکیک Доставить радость родному человеку, живущему в другой стране, или получить посылку с другого конца света – это возможно с почтой Аср. Широкий спектр услуг от доставки посылок до грузоперевозок в более чем 220 стран мира. Почта Аср. Улица Бухаро, 47. Телефон 770. Реклама на Азия плюс. Букмекерская компания Тенниси представляет масштабную битву за 500 тысяч самани. Тенниси Ауф – это шанс побороться за 500 тысяч самани и выиграть много ценных призов. Подробности на tennissi.tj и по номеру 6644.
тифл агар шавад бемор, хаста бошаду афгор, ашки чашмаш шаш қатор, бозӣ накунад зинҳор, хобакаш шавад душвор, таб кунад ногаҳ бисёр, падарону модарон пардифен шавад дармон. пардифен беби ва пардифен кидс ҷузъи ҳамешагии рӯзгори модарон. суспензияи пардифен беби ва пардифен кидс маҳз барои кӯдакони аз 2 моҳа то 2 сола ва аз ин боло то 12 сола аст. пардифен беби ва пардифен кидс фавран ва бехавф дардро рафъ карда илтиҳобу табро нобуд месозад. суспензияи пардифен беби ва пардифен кидсро аз дорухонаҳо дастрас кунед. эҳтимоли маҳдудияти истифода дорад. қаблан бо духтур маслиҳат кунед. автомобилро борт кунед. иқдом аз санаи 1 январ то 31 март баргузор мегардад. уребчаҳои конфи премиумро харида ба рақами 8558 промокодро фиристед ва ё дар сомонаи konfi.tg ба қайд истода беш аз 200 туҳфаро бурд намоед. шоҳ-ҷоиза автомобил. уребчаҳои конфи премиум зуд ба худ намиро кашида пӯсти тифлро то 12 соат солим ва хушк нигоҳ медорад. уребчаҳои нави конфи премиум уребчаҳои сифати олӣ аз ҷониби мутахассисони аврупоӣ тасдиқ карда шудааст. чӣ шуд азиз, сулфа мезанӣ? бале, чанд рӯзе шуд сулфа азият медиҳад. ламбратин истеъмол кун, сулфаро нест мекунад. чӣ, ламбарҷини? ламбарҷини не азиз, ламбратин шарбате ки сулфаро рафъ намуда роҳи нафасро озод мекунад. ламбратинро аз дорухонаҳои шаҳр пурсон шавед. Реклама на радио 44 650 83. Азия Плюс. Азия Плюс. Life will make it happen, take away the pain. He was just a young boy hoping for the same.
gone. фискалӣ ва ғайри фискалӣ пешбинӣ гардид ки маблағҳои имтиёзии андозии татбиқшуда дар маҷмӯъ 228,5 миллион сомониро ташкил медиҳад. тадбирҳои дар сатҳи ҷаҳонӣ вобаста ба пешгирии паҳншавии бемории сироятии COVID-19 татбиқ гардида боиси маҳдуд шудани ҳамкориҳои иқтисодӣ, ҷиддан коҳиш ёфтани гардиши савдо ва аз фаъолият боз мондани корхонаҳои истеҳсолӣ ва муваққатан амалӣ нашудани лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ гарда ба иҷрои қисми даромади буҷаи давлатӣ таъсир расонид. ҳамзамон талабот барои маблағгузории иловагӣ ҷиҳати амалӣ намудани чорабиниҳои аввалиндараҷа барои пешгирии паёмадҳои бемории сироятии коронавирус, аз ҷумла хариди доруворӣ, таҷҳизоти тиббӣ, барои муайян намудани бемории сироятӣ, маҳлулҳо, безараргардонӣ ба соҳаи иқтисодӣ, иҷтимоӣ, ҷумҳурӣ пойдор, бахшус соҳаҳои иҷтимоӣ, сайёҳӣ, хизматрасонӣ, ҳамлу нақли мусофиркашонӣ, кишоварзӣ ва ғайра имтиёзҳои фискалӣ ва ғайри фискалӣ пешбинӣ гардид ки маблағҳои имтиёзии андозии татбиқшуда дар маҷмӯъ 228,5 миллион сомониро ташкил медиҳад. тадбирҳои дар сатҳи ҷаҳонӣ вобаста ба пешгирии паҳншавии бемории сироятии COVID-19 татбиқ гардида боиси маҳдуд шудани иқтисодӣ, иҷтимоӣ ташкил медиҳад. ва аз фаъолият боз мондани корхонаҳои истеҳсолӣ ва муваққатан амалӣ нашудани лоиҳаҳои давлатии
сармоягузорӣ гарда ба иҷрои қисми даромади буҷаи давлатӣ таъсир расонид. ҳамзамон талабот барои маблағгузории иловагӣ ҷиҳати амалӣ намудани чорабиниҳои аввалин дараҷа барои пешгирии паёмадҳои бемории сироятии коронавирус, аз ҷумла хариди доруворӣ, таҷҳизоти тиббӣ, барои муайян намудани бемории сироятӣ, маҳлулҳои безараргардонӣ, либосҳои махсуси ҳимояткунанда, таъмини кадҳои иловагӣ ва таъмини эҳтиёҷоти кормандони соҳаҳои тандурустии кишвар ба маротиб зиёд гардид. дар ин радиф бо назардошти бознигарӣ шудани нишондиҳандаҳои қисми асосии макроиқтисодии кишвар барои соли 2020 барои нақшаи буҷети давлатӣ тағйиротҳои дахлдор ворид карда шуд. аз ҷумла аз ҳисоби даромадҳои андозиву ғайриандозӣ дар ҳаҷми 2,8% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ё 2,3 миллиард сомонӣ, нақшаи аз худкунии маблағҳои лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ 1% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ихтисор гардид. ба мақсади таъмини эҳтиёҷоти иловагии буҷетии давлатӣ вобаста ба пешгирии бемории COVID-19, нақшаи хароҷоти соҳаи тандурустӣ ва дигар чорабиниҳои марбут ба коҳиш додани паёмадҳои иҷтимоию иқтисодии пандемия ба маблағи 1,9 миллиард сомонӣ ва кӯмакпулиҳо ба гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ ба маблағи 400 миллион сомонӣ зиёд карда шуданд. дар соли сипаришуда ҳаҷми умумии даромади буҷети давлатӣ дар сатҳи 100,1% нақша таъмин гардида, он аз ҳисоби ҳама сарчашмаҳои даромад 24,3 миллиард сомонӣ ворид гардид. дар сохтори ҳаҷми умумии даромади буҷети давлатӣ пардохтҳои андозӣ ва ғайриандозӣ 17,3 миллиард сомонӣ ё 71,1%, маблағҳои махсуси ташкилоту муассисаҳои буҷетӣ 1,8 миллиард ё 7,8%, грантҳо барои дастгирии буҷет 1,1 миллиард сомонӣ ё 4,5% ва маблағҳои аз худ шудаи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ маблағи 3,6 миллиард сомонӣ 14,8%-ро ташкил дод. аз ҳисоби даромадҳои дохилӣ ба буҷет 2,6 миллиард сомонӣ, аз ҳисоби фаъолияти иқтисоди беруна 5 миллиард сомонӣ ба буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа, аз ҳисоби андози иҷтимоии корхонаҳои ғайрибуҷетӣ 1,7 миллиард сомонӣ ворид гардид. дар соли ҳисоботӣ ба суратҳои махсуси муассисаҳо ташкилотҳои буҷетӣ аз ҳисоби хизматрасониҳои пулакӣ 1,8 миллиард сомонӣ ворид гардид. аз худкунии маблағҳо дар доираи татбиқи лоиҳаи сармоягузории давлатӣ 3,6 миллиард сомонӣ ташкил дод, ки ба 113% нақшаи пешбинишуда баробар мебошад. иҷрои нақшаи даромади буҷети ҷумҳурiyya дар сатҳи 98,9% таъмин гардид, ба буҷет 11,1 миллиард сомонӣ ворид гардид. нишондиҳандаи мазкур дар қиёс ба соли 2019 668 миллион сомонӣ зиёд мебошад. нақшаи қисми даромади буҷетҳои маҳаллӣ дар сатҳи 103% таъмин гардида, воридоти маблағҳо ба 6,1 миллиард сомониро ташкил дод, ки нисбат ба нақша ба 214,6 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. 214 миллион сомонӣ зиёд мебошад. бахшиш вобаста ба вазъи эпидемиологии кишвар таъсири манфии он ба соҳаи иқтисоди миллӣ дар давраи ҳисоботӣ иҷрои нақшаи 6 сарчашмаи даромад ба маблағи умумии 898,6 миллион сомонӣ, аз ҷумла андози арзиши иловашудаи дохилӣ 455 миллион сомонӣ, андоз аз фоида 235,4 миллион сомонӣ, андоз аз даромад 104,4 миллион сомонӣ, андози иҷтимоии ғайрибуҷетӣ 71,3 миллион сомонӣ таъмин нагардид. омилҳои асосии таъмин нагардидани иҷрои қисми даромади ҷории буҷети давлатӣ ин пеш аз ҳама аз кам шудани манбаъҳои андозбандӣ ва бо иқтидори пурра фаъолият накардани корхонаҳои истеҳсолӣ дар давраи пандемия иборат мебошад. муҳтарам намояндагони воситаҳои ахбори омма, ҳозирини гиромӣ, хароҷоти буҷет дар доираи даромадҳои воқеии буҷет ба мақсади иҷрои саривақтии дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ намудани чорабиниҳои аввалиндараҷа вобаста ба пешгирии бемории сироятии коронавирус, маблағгузории саривақтии соҳаҳои иқтисоди миллӣ, таъмини пурраи ӯҳдадориҳои давлат дар самти ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, хизматрасонии қарзи беруна ва ӯҳдадориҳо дар назди созмонҳои байналмилалӣ равона карда шуд.
ба соҳаи иқтисоди миллӣ аз ҳисоби ҳама сарчашмаҳои маблағгузории буҷетӣ зиёда аз 24,9 миллиард сомонӣ равона гардид, ки нисбат ба соли 2019 дар ҳаҷми 1,2 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. аз ҷумла ба соҳаи мақомоти ҳокимият ва идораи давлатӣ 1,3 миллиард, маориф 4,4 миллиард, тандурустӣ 2,6 миллиард, ҳифзи иҷтимоӣ 3,9 миллиард, фарҳанг ва варзиш 988,4 миллион, хоҷагии манзилӣ коммуналӣ 1,4 миллиард сомонӣ, комплекси сӯзишворӣ ва энергетикӣ 4 миллиард сомонӣ, кишоварзӣ 617,7 миллион сомонӣ, саноат ва сохтумон 171,7 миллион сомонӣ, нақлиёт ва коммуникатсия 1,1 миллиард сомонӣ равона карда шуд. ба мақсади таъмини ӯҳдадориҳои иҷтимоии давлат, аз ҷумла барои пардохти музди меҳнати кормандони ташкилотҳои буҷетӣ 5,8 миллиард сомонӣ, идрорпулӣ 90,9 миллион сомонӣ, нафақа 2,9 миллиард сомонӣ, ҷубронпулӣ ва кӯмакпулиҳо дар ҳаҷми 573,2 миллион сомонӣ пардохт гардид. инчунин ба мақсади пардохти саривақтии музди меҳнат аз буҷети ҷумҳуриявӣ ба шаҳру ноҳияҳои субвенсионии мамлакат 882,5 миллион сомонӣ маблағҳо равона карда шуданд. дар ин давра барои таъмини фаъолияти сиёсати берунаи кишвар аз ҳисоби буҷети ҷумҳуриявӣ 173,8 миллион сомонӣ, аз ҷумла барои нигаҳдории намояндагиҳои дипломатӣ дар хориҷи кишвар 129,4 миллион сомонӣ, пардохти аъзоахӣ дар сохторҳои байнидавлатӣ иттиҳоди давлатҳои мустақил 39 миллион сомонӣ, созмони ҳамкориҳои шанхай 3,2 миллион сомонӣ ва созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ 5,9 миллион ва дигар созмонҳо 31,8 миллион сомонӣ равона карда шуд. ҳозирини гиромӣ, дар соли 2020 маблағгузории соҳаи тандурустӣ вобаста ба вазъи пандемияи COVID-19 афзалиятнок амалӣ гардида, ба соҳаи мазкур аз ҳисоби ҳама сарчашмаҳои маблағгузорӣ 2,6 миллиард сомонӣ равона карда шудааст. аз ҷумла аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ 2,1 миллиард сомонӣ, маблағҳои махсус 227 миллион сомонӣ ва аз ҳисоби лоиҳаи сармоягузории давлатӣ 246,9 миллион сомонӣ. дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақсади дастгирии кормандони соҳаи тиб ва ҳифзи иҷтимоӣ аз ҳисоби буҷети ҷумҳуриявӣ барои пардохти иловапулӣ ба музди меҳнати кормандони соҳаи мазкур, ки дар раванди ташхис ва табобати бемории сироятии COVID-19 иштирок доштанд, маҷмуан 32,4 миллион сомонӣ пардохт гардид. пардохти иловапулӣ мазкур беш аз 38 000 корманди соҳаи тиб ва ҳифзи иҷтимоиро фаро гирифта буд. дар ростҳои коҳиш додани паёмадҳои иҷтимоии бемории сироятӣ тавассути дастгирии давлатии гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ дар соли 2020 ба 421,427 нафар оилаи осебпазир кӯмакпулии якдафаина дар ҳаҷми 400 сомонӣ расонида шуд. ин иқдом дар партави татбиқи сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақсади амалигардонии фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии таъсири бемории сироятии COVID-19 ба соҳаи иҷтимоии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардида, аз ҳисоби буҷети давлатӣ ба ин мақсад маҷмуан 168,6 миллион равона карда шуд. инчунин барои кӯмакпулиҳо, ҷубронпулиҳои ҷорӣ ба шаҳрвандоне ки бар асари фалокати нерӯгоҳи барқии атомии Чернобыл зарар диданд 12,8 миллион сомонӣ дар доираи механизми кӯмакҳои унвонии иҷтимоӣ ба оилаҳои камбизоат 55,5 миллион сомонӣ ва ба кӯдакони то синни 16 сола ки мубталои вируси норасоии маснуияти одам мебошанд 4,2 миллион пардохт гардид. иловатан дар доираи созишномаи маблағгузорӣ байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи байналмилалии рушд оид ба лоиҳаи фавқулодаи муқовимат ба вируси COVID-19 дар Тоҷикистон барои дастгирии оилаҳои камбизоати дорои кӯдакони то 3 сола 27,9 миллион сомонӣ равона карда шуд, ки аз ин ҳисоб 55,757 оила дар ҳаҷми 500 сомонӣ аз кӯмакпулии иҷтимоии якдафаина бархурдор гардиданд. ҳозирини гиромӣ, дар соли 2020 дар доираи ҳамкориҳо бо созмонҳои байналмилалии молиявӣ ҷиҳати дарёфти кӯмакҳои молиявӣ ва техникӣ барои пешгирии паҳншавии коронавирус ва кам намудани таъсири он ба соҳаи иҷтимоии миллӣ, иқтисоди миллӣ, инчунин маблағгузории касри буҷети давлатӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардиданд. дар ин робита аз шарикони рушд
маблағҳои қарзии грантӣ ҷалб карда шуд. Аз ҷумла дар дораи механизми қарзии оҷилии хазинаи байналмилалии асор $189 миллион амрикоӣ. Аз Бонки Осиёии рушд маблағҳои грантӣ маҷмӯан $112 миллион амрикоӣ аз он дар дораи барномаи вокуниши фаъол бо COVID-19 ва дастгирии хараҷоти буҷаи давлатӣ $50 миллион амрикоӣ, барномаи беҳтарнамоии бахши молия ва идоракунии молиявӣ $50 миллион амрикоӣ ва лоиҳаи фавқулоддаи муқовимат бар зидди COVID-19 $2 миллион амрикоӣ. аз фонди авроосиёгии мутаъддилгардонӣ ва рушд қарзи имтиёзнок ба маблағи $50 миллион амрикоӣ барои дастгирии буҷети давлатӣ. Маҷмӯан дар соли 2020 барои дастгирии буҷети давлатӣ аз ҳамкорони рушд ва созмонҳои байналмилалии молиявӣ $342 миллион амрикоӣ ҷалб гардид. маблағҳои ҷалбгардида бо бартарият барои маблағгузории уҳдадориҳои иҷтимоии давлат, аз ҷумла пардохти фонди музди меҳнат, зиёд намудани ҳаҷми маблағгузориҳо ба соҳаи тандурустӣ, афзоиши ҳаҷми кӯмакпулиҳои унвонии иҷтимоӣ ба оилаҳо ва шаҳрвандони камбизоват ва инчунин ба дигар соҳаҳои иқтисоди миллӣ равона карда шуданд. ҳамзамон ба мақсади ҷалби маблағҳои иловагӣ ба соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва татбиқи лоиҳаҳои афзалиятдошта дар соли 2020 маҷмӯан 29 созишномаи нави қарзию грантӣ барои амалӣ намудани 21 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи умумии $985 миллион амрикоӣ ба имзо расонида шуд. аз ин маблағҳои грантӣ $714 миллион амрикоӣ ё 71% сохтори маблағҳои ҷалбшуда, маблағҳои қарзӣ $270 миллион амрикоӣ 27% сохтори маблағҳои ҷалбшуда ва саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон $14.6 миллион амрикоӣ ҳам дар сохтори маблағҳо саҳмгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ҳамзамон дар соли ҳисоботӣ 4 созишномаи иловагии молиявӣ ба Иттиҳоди Аврупо ба маблағи умумӣ €182 миллион ҷиҳати амалисозии лоиҳаҳои мустақим дар соҳаи маорифу тандурустӣ, кишоварзӣ, инчунин барои истифодаи самараноки захираҳои об, ҷорӣ намудани низоми иттилоотӣ сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ба имзо расонида шуд. маҷмӯан дар соли ҳисоботӣ 33 созишнома ба маблағи зиёда аз $1.2 миллиард амрикоӣ ба имзо расонида шуд. дар соли 2020 идоракунии қарзи давлатӣ дар доираи талаботи стратегияи идоракунии қарзи давлатӣ ба роҳ монда шуда ҳаҷми умумии қарзи давлатӣ ба ҳолати 1 январи соли 2021 $3.7 миллиард амрикоӣ, аз ҷумла қарзи беруна $3.2 миллиард амрикоӣ ё 85% ва қарзи дохилӣ $0.5 миллиард амрикоӣ ё 15%-ро ташкил медиҳад. ҳаҷми умумии қарзи давлатӣ ба 46.8% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар буда ба талаботи меъёрӣ ва тавсияи созмонҳои байналмилалӣ бо нуфузи молиявӣ мутобиқ мебошад. дар робита ба ин ҷиҳати иҷрои саривақтии уҳдадориҳои давлат аз рӯи қарзи беруна аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ маҷмӯан $190 миллион амрикоӣ пардохт карда шуд, ки аз ин пардохти қарзи асосӣ $124 миллион амрикоӣ ва фоизи қарз $66.2 миллион амрикоиро ташкил медиҳад. таъмини пардохти қарзи давлатӣ дар доираи нақшаи тасдиқшуда ба роҳ монда шуда дар соли молиявӣ уҳдадориҳои пардохтнашудаи қарзӣ дар назди созмонҳои байналмилалии молиявӣ ва давлатҳои алоҳида вуҷуд надорад. ҳозирини гиромӣ, дар соли 2020 ҷиҳати татбиқи минбаъдаи ислоҳоти идоракунии низоми молияи давлатӣ дар ҳамкорӣ бо вазороти идораҳои дахлдор ва коршиносони байналмилалӣ стратегияи идоракунии молияи давлатӣ барои давраи то соли 2030 таҳия карда шуда аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгирӣ ва тасдиқ карда шуд. ҷорӣ намудани низоми электронии идоракунии молияи давлатӣ дар замони муосир яке аз самтҳои афзалияноки ислоҳоти идоракунии молияи давлатӣ ва талаботи стратегии мазкур ба ҳисоб меравад. вазорати молия барои дар амал татбиқ намудани иқдоми мазкур аз ҳама имкониятҳо васеъ истифода намуда барои марҳила ба марҳила ҷорӣ намудани банақшагирӣ ва иҷрои
электронии буҷет бо роҳи ташаккул ва рушди модулҳои идоракунии молияи давлатӣ кӯшиш ба харҷ дода истодааст. То ба имрӯз модулҳои банақшагирӣ, иҷрои буҷет, идоракунии қарзи давлатӣ ва модули пардохти маблағҳои буҷетӣ дар амал ҷорӣ карда шудааст. ба мақсади иқдоми ислоҳоти молиявӣ дар соли 2020 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хазинадорӣ дар таҳрири нафт қабул гардид. тибқи талаботи қонуни мазкур ва стратегияи идоракунии молияи давлатӣ барои давраи то соли 2030 се модули иловагӣ аз ҷумла модулҳои идоракунии маблағҳо, идоракунии ӯҳдадориҳо ва идоракунии даромадҳо бо назардошти таҷрибаи пешқадами ҷаҳонӣ ҳамчун қисмати низоми иттилоотии идоракунии молияи давлатӣ таҳия карда шуда дар марҳилаи ҷоришавӣ қарор дорад. инчунин ба роҳ мондани табодули электронии маълумот вобаста ба хариди мол, кор ва хизматрасонӣ созишнома оид ба иттилоот байни вазорати молия, агентии хариди давлатии мол, кор ва хизматрасонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расонида шуд. ҳамзамон ба мақсади идома додани татбиқи стандартҳои байналмилалии ҳисоботи молиявӣ дар бахши давлатӣ, беҳтаргардонии низоми мониторинги корхонаҳои азими давлатӣ ва мукаммал гардондани санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, ин соҳа харитаи роҳи татбиқи стандартҳои ҳисоботи молиявии бахши давлатии Тоҷикистон барои солҳои 2020 ва 2025 тасдиқ карда шуд, ки яке аз принсипҳои асосии натиҷаи он ин пеш аз ҳама аз автоматикунонии ҳама равандҳои ба ҳисобгирии муосиби буҷети давлатӣ иборат мебошад. дар амал ҷорӣ намудани модулҳои зикршуда ва харитаи роҳи татбиқи стандартҳои ҳисоботи молиявии бахши давлатии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 заминаи техникии идоракунии низоми молияи давлатиро мустаҳкам намуда, истифодаи он ба нақшагирии сифатноки буҷети давлатиро ба маротиб беҳтар мегардонад. яке аз принсипҳои асосии ислоҳоти идоракунии молияи давлатӣ ин татбиқи буҷеткунонии барномавӣ ба ҳисоб меравад, ки аз ҷониби вазорати молия дар ин самт низ корҳо амалӣ гардида истодаанд. муҳтарам намояндагони воситаҳои ахбори умма, аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди бахши иқтисодӣ аз ҷумла вазорати молия ҷиҳати таъмини рушди иқтисодиёт, дар ин замина таъмини ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардуми кишвар, ҷалби сармоягузории мустақим барои рушди соҳибкории хурду миёна, зиёд намудани ҷойҳои нави корӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти дохилӣ ва таъмин намудани иҷроиши нақшаи буҷети давлатӣ вазифаҳои мушаххас гузошта шудааст. дар робита ба ин сиёсати буҷету андоз барои рушд ва дастгирии соҳибкории хурду миёна, муҳайё намудани шароити мусоид барои сармоягузории ватании хориҷӣ дар ин ҷода барои расидан ба ҳадафҳои стратегии кишвар равона карда мешавад. қайд намудан ба маврид аст, ки васоити ахбори умма инъикосгари ҳаёти ҷомеа буда, дар муносибатҳои сиёсӣ ва маърифатнокии молиявии шаҳрвандон нақши муҳим мебозад ва барои беҳтар намудани фаъолияти сохторҳои давлатӣ таъсири мусбии худро низ мерасонад. аз ин лиҳоз барои ҳамкорӣ бори дигар изҳори сипос намуда, боварии комил дорем, ки ҳамкории мо бо шумо боз ҳам зичтар гардида пеш аз ҳама барои пешрафти ҷомеа, рушди кишвар ва манфиати шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон равона мегардад. ба диққататон ташаккур. мо мегзарем ба محترم جناب روزنامه صدای مردم محترم معاون وزیر من مرحمت در دوام چند روز وابسته به تحولات جهانی معاصر کشور ملت به وزارت مالیه و دیگر سکتورهای دستور دستور میدهند که خراجات‌های بی‌درجه را کم کنند و در رابطه با این من می‌خواستم بدانم که در سال 2020 این بعد کدام نقشه‌ها هست در سال 2020 کدام کارها عملی شدن، یعنی کدام کارها به اصطلاح این چیز ضرر دیدن، یعنی قسمی خراجاتشون کم شد. و سوال دوم در مورد آن که در پیام وابسته به دستگیری اجتماعی و خاصه معیوبان، یعنی معیوبان سال گوناگون از 20 تا 50 فیصد اگر خطا نکنم نفقه معیوبشون بلند می‌شود. علاوه بر این دستور داده شد که 3 مکتب اینترنت در ولایت‌های کشور بنیاد شود تا 20 کم این خراجات را به ایراد طلب می‌کنند. برای رصد خوب صفت بلند اجرا نمودن کشور ملت چطورها عملی شود؟ تشکر. وابسته به اختصار نمودن قسم درآمد من در برآمد خود به طور مختصر شرح دادم.
албатта дар соли мо шоҳиди ҳол будем ки соли гузашта соли қаблӣ қариб дар тамоми дунё аз ваҳми тарс ковид қариб ки таваққуф карда буд тамоми муносибатҳо робитаҳои иқтисодӣ. албатта ин таъсири худро ба иқтисодиёти кишвар низ расонид. дар маҷмӯъ мо чӣ тавре ки дар баромад маълумот додам 3,4 миллиард бо ихтисор намудан мо қисмати даромади буҷети давлатиро ихтисор намудем. аз ин аз ҳисоби мақомотҳои таъминкунандаи даромад кумитаи андоз 1 миллиард 534 ва аз ҳисоби хадамоти гумрук дар доираи 750 миллион ва аз ҳисоби лоиҳаи сармоягузорӣ дар маҷмӯъ 3,4 миллиард мо кам намудем ва бо назардошти гирифтани ӯҳдадориҳо барои дар қисмати ки мо ниёз ба соҳаи тандурустӣ доштем ва дар қисми нақшаи дар хароҷоти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ба маблағи 1 миллиард 600 миллион иловатан равона намудем. дар ҳолати масъалаи дуюме ки дастгирӣ шумо агар дар назар дошед гурӯҳҳои осебпазир ман низ дар баромади худ қайд кардам барои ҳамун пешгирии паёмадҳои бемории сироятии ковид ман чӣ тавре дар вай кардам дар асоси фармони президент ки аз 5 июн ба тавсиб расида буд ҷиҳати расондани кӯмакҳои яквақтаина барои дар асоси ба андозаи музди меҳнати ҳадди аққал ба 437361 оила нафар ба ҳисоби маблағҳои буҷетӣ 174,9 миллион расонида шуд. албатта ин як ғамхорӣ вай буд ки маблағи мазкур аз ҷониби вазорати тандурустӣ, вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, вазорати корҳои дохилӣ ва вазорат агентии суғуртаи иҷтимоӣ тавассути бонкҳои давлатӣ ба расонида шуд. ман маълумоти муфассал дар даст дорам. аз ин ҳисоб мо метавонем барои шумо расман тием масалан барои вақта кӯтоҳ кардан. мо бештар ман маълумот ҳаст ҳамин касри буҷет дар андози ягоне ки аз соҳаи кишовардӣ вай ба хотире ки шарҳи муфассал ва муассир ба шумо пешниҳод кунам. шумо дар назар доред барои фаъолияти соли 2020 ё 2021 шумо дар назар доред барои соли 2021 албатта аз паём пешвои маззаи миллат вобаста ба ҳамун дастгирӣ ин давоми ҳамун дастгирие ки ба мардуми ниёзманд табақаҳои ниёзманд вай шуд яъне пешниҳод гардид ки андози ягона озод намудани кишоварзон буд. дар амал бо назардошти мо ба назардошти ҳамин паём иҷрои лоиҳаи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба тавсиб расид. дар доираи 200 миллион дар тамоми шаҳру ноҳиё ташкил медиҳад маблағи аз ҳисоби ворид шудани ҳамин андози ягона. албатта мо таҳия қисми барои ихтисор намудани ҳамин озод кардани ҳамин табақаи ниёзманд лоиҳара барои мувофиқа таҳия намуда барои мувофиқа бо вазорати идораҳои дахлдор таҳия намудем қисмати хароҷотӣ яъне ки зиёд гардидани касри буҷети он аз ҳисоби якум даромадҳои барзиёд иҷро намудани даромадҳои иловагие ки дар мадди аввал вазифагузорӣ карда шуданд. зеро ки андози ягона агарчи дар сохтори даромадии шаҳри душанбе 1 миллион дошта бошад аксаран ё дар вилояту шаҳру ноҳияҳо марбут мебошанд ки мардум ба бевосита 70% мардуми кишвар дар деҳот зиндагӣ мекунанд. касри пӯшондани он аз савол дур наравем вобаста ба пӯшондан сарфа намудани маблағҳое ки дуюм дараҷа ҳастанд. ин маъмулӣ аст дар ҳама давру замон вобаста ба гирифтани
гирифтани дидани кадом иҷро нагардидани хавфҳо дидани ягон супоришҳое ки вобаста ба самти иҷтимоӣ дахл дорад кам кардани маблағҳои дуюмдараҷа аз ҳисоби бақияҳои озоди буҷетҳои дахлдор ва таъмини барзиёдии нақшае ки дар зимма доранд ва бо назардошти дар ҳолати норасоии он расониндани ёрӣ аз ҳисоби буҷети ҷумҳуриявӣ барои таъмини ҳамин пӯшонидани касри буҷет амалӣ карда мешавад. агар ман савол бо як кадом саволи дигар буд кодекси андоза бахшиш карим гулмуроҷ марҳамат шумо нисбати ташаккури зиёд ба муродуда карим муовини вазири молия бар масъалаи кодекс аллакай чизе шумо медонед дар сайти вазорат лоиҳаи кодекс маъмулдор шудааст амиро қайд карданам ки лоиҳаи кодекси дар сайт маъмулдор шудааст барои баррасии omma бахши хусусӣ ва дигар ташкилоти идораҳо вазоратҳо ин танҳо фикри гурӯҳи корие ки дар доираи намояндагони вазорати идораҳо иштироки мушовирони байналмилалӣ бо назардошти таҷрибаи дигар давлатҳо таҳия карда шуда барои баррасӣ маъмулдор шудааст. ман дирӯзам тоҷои ман медонам дар кумитаи андоз нисбати баъзе меъёрҳо ва дигар тағйиротҳо саволу ҷавоб шуд. ман хоҳиш дорам ки нисбати меъёрҳо баҳс накунем, саволу ҷавоб накунем, барое ки танҳо фикри гурӯҳи корӣ аст, на назари ҳукумат, на назари вазорати молия, на кумитаи андоз ва дигар ташкилоту идораҳо. барои ҳамин мо муҳлат мондагем бо назардошти пешниҳоди бахши хусусӣ omma ва дигар вазорати идораҳо дар муҳлат муайян шуда ба ҳукумат пешниҳод кардем ба баррасӣ мекунем. Алик Назаров, агентство Рейтер. Джамшед Абдрахманович, у меня вопрос короткий, который требует тоже короткого ответа. В ноябре стало известно то, что вы намерены привлечь 340 миллионов евро на строительство Рагунской ГЭС у немецкого и швейцарского банка. Как идет продвижение этого вопроса, насколько вы продвинулись в этом вопросе и когда можно ждать подписания этих документов? Будут ли опять инвестированы, то есть опять выпущены на международный рынок евробонды, чтобы достроить стройку века? И сколько заложено в бюджете на текущий год на строительство Рагунской ГЭС? И сколько было выделено в прошлом году? Спасибо. ман оид ба арси масъала вобаста ба ҷалби сармоягузорӣ албатта дар ҳамчун барои ба итмом расонидани иншооти бузурги аср албатта ин муҳим аст дуруст ҷалб вай мегардад. албатта лоиҳаи созишномае ки дар гурӯҳи корӣ ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба сафари корӣ доштанд оид ба тарҳи созишнома мувофиқатҳои пешакӣ ба имзо расонида шудааст. ман масъалаи саволи гузошта шудани шуморо вобаста ба ҳарду масъала ҳам ҷалби сармояи хориҷӣ ва ҳам маблағгузорӣ аз дигар паҳлу ҷавоб медиҳам. албатта дуруст аст ки мо аз оғоз агар оғози амон маблағгузориро он ёд биёрем аз соли 2007 қариб дар доираи ҳамагӣ 6 миллион доллар 6 миллион сомонии соли 2007 оғоз кардаем ки дар ҳамон вақт қариб ки ягон кас мо шумо нишастаи умеди боварӣ надоштем ки оғози чунин як сохтмони калон ҳаҷм аз нигоҳи стратегӣ яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон амин оғоз кардан ба 6 миллиони соли 2007 ба имрӯз то доираи 2 миллиарди 100 миллион бовар надоштем. имрӯз он ба занҷираи пайвастагии хатҳои бар таъминкунандаи ҷумҳурии тоҷикистон маҳсулоти худро ман агар ҳуқуқ дорам ман маълумот дорам ки зиёда аз 2 миллиард киловатт соат бо арзиши қариб зиёда аз 2 миллиард сомонӣ қувваи худро дастрас намудааст ба мардум ки имрӯз мо яке аз ҳадафҳои асосие ки амалишаванда ҳаст вобаста ба ҳамин
мо барои ба итмом расондан албатта созишномаҳо ҳамкорӣ барои ба самон расондан дорем. Ман барои чӣ ба хотир овардам? имрӯз аз он нуқтаи назаре ки имконияте ки дар соли 2007 буд вазъи иқтисодии кишвар то ба имрӯз чӣ қадар рушд ёфтааст, албатта барои ҷалб, ман дар ҳисобот гуфтам, ҷалби имкониятҳои иқтисодӣ ҳаст ки мо доро ҳастем, ҳамагӣ дар доираи 46.8 ки мо то 60% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро метавонем ҷалби маблағгузорӣ кунем, ҳам мустақиман, ҳам аз ҳисоби нерӯҳои барқи роғун имкон ҳаст. Барои ҳамин барои барқарор кардани ҷиҳатҳои техникӣ ман маълумот надорам. 4 чархаи дигар ва аз навсозии 2 чархае ки ҳозир дар асл кор карда истодааст, ҷалби маблағҳои сармоягузорӣ муҳим мебошад. Барои ҳаминам бо назардоште ки имрӯз дар Роғун нақшаи буҷети ҷумҳуриявӣ 2 миллиард 100 миллион ба нақша гирифтааст. Дар соли гузаштаам дар доираи 3,2 миллиард нақшаи буҷети ҷумҳуриявӣ 2,2 миллиард ва маблағҳои иловатан ҷалб шуда дар доираи 1 миллиарди дигар аз ҳисоби захираҳои молиявӣ барои иҷрои корҳои сохтмонӣ равона гардид. Яъне ки дар соли 2020 3,2 миллиард сомонӣ, дар соли ҷорӣ аз рӯи нақшае ки буҷетӣ ҳаст, аз рӯи баҳодию имкониятҳое ки мо дорем 2,1 миллиард сомонӣ ба нақша гирифтаем. ман ба хотири чӣ муфассал ва муассир ҳамин ҷавобро вай кардам. Роғун бо назардоште ки имрӯз мо имкониятҳои маҳдуд дорем, сохта мешавад. нақшаҳои сохтмоние ки дар доираи нақшаҳои имкониятҳои буҷет ба нақша гирифта мешавад, мо дар доираи имкониятҳои имрӯза аз 2,1 миллиард ба нақша гирифта имкон дорем агар дар сурати ба даст овардани ҷалби сармоя то 3 миллиард 3,2 миллиард ки дар соли 20 равона шудааст, маблағҳоро ҷалб намоем. Албатта ман ҷавоб дода фикри шуморо ҷавоб дода тавонистам, ё ки натавонистам, бо агар вай бошад муфассалтар шумо пешниҳод. Соглашение будет подписано, когда... Ну, конечно, я дал вам дельный и обстоятельный ответ, что это уже предложено, есть соглашение. Конечно, то, что в рамках рабочего группы была как бы договорена о предоставлении, вот, допустим, ну, как бы в технических рамках, вот, как бы понятно, установка. Договоренность есть. Когда будет подписано соглашение? Ну, подписано это в правительстве, она, эта рабочая группа, она, конечно, в этом году должна... Что по евробондам? А по евробондам, я поэтому подробно вам объяснил, что мы намерены привлечь инвестиции внутренние, внешние. Пока что я этого вам не могу дать, потому что по мере возможности, насколько это мы, оценивая ситуацию экономики, изнутри или извне, это будем дополнительно вам информировать. اینجا خیلی معلوم است که مبلغ‌گذاری اونجا فقط از طرف دولت شده ایستاده است. بودجه بله. از ذخیره‌های بین‌المللی وزارت باشد. اینجا حل در کجاست؟ یعنی سببش حاضر من برای همین مفصل فهموندم که اینجا عیب در یگم جا نیست. امکانیت وضع امکانیت بهادی اقتصادیات هست، نقشه بودجتی هست. در دوره مبلغ‌های بودجتی پورا مبلغ‌گذاری گردیده ایستاده است. من بار دیگر وای میکنم. کدام یک بنیاد انشاء در کدام یک دولت خرد یا تو ابرقدرت همه وقت با مشکلی ها با نارسایی مبلغ ها بنیاد میگردد. امروز ما در دایره همون نقشه که حکومت جمهوری تاجیکستان با تصدیق مجلس عالی جمهوری تاجیکستان قانون جمهوری تاجیکستان درباره بودجه دولتی برای سال 2020 21 قبول کرده است، پورا تامین کرده توانسته ایستاده است. با نظر داشته که همون مبلغ‌هایی که با اجتماعیات 50% ما پیش از همه باید تامین کنیم، با نظر داشته تامین گردیدن همین مبلغ‌هایی که با سوای اجتماعی تامین می‌گردند و نیروی برقی روغون
равона мегардад. Барои ҳамин ҳаст мо маълумот дорем, ҳамкорӣ дорем. Ман имрӯз аз ин ҷои нишаст нисбати вай ба шумо ҳамчун доштани ҳамон маълумот ки дар нерӯҳои барқи Роғун зиёда аз 25 ширкатҳо бо назардошти ба эҳтимом расондан 15 ширкати ватанию хориҷӣ бо назардошти ба эҳтимом расонидани корҳои худ аз ҷониби фармоишгар мисол вай кардагианд, корҳо қатъ шудагианд. Инчунин бо назардоште ки корҳо дар байни ширкатҳо мукаммал шудаанд, нисбати вобаста ба расонидани ҳамно шаяд дар якҷоягӣ боқӣ монда 10 ширкати дигар ба дар якҷоягӣ ҳамон самти корҳое ки дар худ буд кардаанд дар дигар самт бурда истодаанд. Албатта фармоишгар дар доираи ҳамин маблағҳое ки буҷет вай ба эҳтимом ба нақша гирифтааст, фармоиши корҳоро ба иҷро менамояд. Мешавад ҳолатҳое ки дар қафомонӣ ё дар ҷое ки норасоӣ, дар ҷое ки муҳимият афзалият медонанд, иҷрои корҳоро ба вазорати молия барои гирифтани маблағҳо пешниҳод менамоянд. ҷаноб муовини вазир, дар давоми ҳамин савол дар умум чанд ширкат кор мекунад? Ман ба маълумот шумо додам ки аз рӯи маълумоте ки мо ҳамчун ҳамкорӣ дорем, дар асл мо маблағгузорӣ ҳамчун сармоя барқароркунӣ ба ҷамъияти савумии кушодаи нерӯҳои барқии Роғун пардохт мекунем. Дар дохил ба тариқи директиви тақсимоти маблағҳое ки фармоишгар ба пудратчиён мерасонад, ин маълумот дар вайи сатҳи нерӯҳои барқии Роғун вай аст. Вазорати молия ҳамчун маблағҳои сармоябарқароркунӣ пешниҳод менамояд. Чанд ширкат аст кор мекунад? Ман метавонед дар нишасти матбуотии нерӯҳои барқии Роғун ин маълумотро муфассалтар не, ман гуфтам ки аз раҳи маълумотое ки мо ҳам ҳамин барои фаҳмидани ҳамин ҳолатҳое ки мо барои мешнавем медонем мепурсем, аз рӯи маълумотое ки мо дорем ба хотири ба анҷом расонидани корҳое ки дар самти худ бо фармоишгар доштанд, ҳаминҳоро ба имзо расонем. Ман ин маълумотро аз рӯи ҳами ғайрирасмӣ аз нерӯҳои барқӣ ки бо мо ҳамкорӣ доранд мо ба шумо мерасонем. Марҳамат. барои харидани ваксина маблағ зуда шудааст, дар назар дошта шудааст, ин якум саволи дуюм дар бораи таҳияи бюҷети соли оянда аллакай корҳо дар ин самт оғоз шудааст, агар ки шуда бошад нисбати бюҷети имсол чӣ фарқият хоҳад дошт? Ташаккур. Ман аз дуюм савол оғоз мекунам. Барои ҳаст дар маблағҳо аз сола пешниҳод мегардам барои харидори ваксина. Вобаста аз саволи дуюм то дастрас кардани рақамҳо, албатта мо мувофиқи тартибе ки ҳаст бо фармоиши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон комиссияи доимамалкунандаи буҷет ки дар сатҳи роҳбариён муҳтарам сарвазири кишвар раисӣ мекунанд аллакай шурӯъ гардидааст. Дар асоси фармоиши дахлдори вазорати молия барои таҳияи дастурамал оид ба таҳияи нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодие ки аз ҷониби комиссияи доимамалкунандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳризӣ мегардад, барои тақсимкунандагони асосии маблағҳои буҷети давлатӣ аллакай ба кор шурӯъ кардааст. Дар дастурамали ҷорӣ ман ба иттилои шумо мерасонам ки ягона вае ки имрӯз мо маълумот дорем, мо дар таҳияи буҷети солона барои буҷети таҳияи нишондиҳандаҳои пешакии миёнамуҳлати соли 2022-23 аллакай мо дорем дар даст маълумот вобаста ба таҳризӣ гардидани аниқ гардидани ҳамин яъне ки баҳодии хавфҳое ки дар соли 2022 ба пеш меояд, мо аллакай гурӯҳи корӣ дар назди вазорати молия таъсис додагӣ ҳастем. Гурӯҳи корӣ дастурамал аллакай дар сомонаи вазорати молия дастурамал гузоштааст. Фақат ягона амро таъкид кардем ки вобаста ба таҳияи лоиҳаи буҷети давлатӣ барои соли 22 дар дастурамали оид ба таҳияи лоиҳаи қонун як фарқият аст ки имсол дар таҳияи лоиҳаи буҷет барои соли 22 дар назди тамоми вазорату идораҳои давлатӣ, кумитаҳои давлатӣ аллакай гурӯҳҳои кории буҷетӣ таъсис дода шудааст.
ба кадом мақсад? ба мақсади ки ман дар қаблан гуфтам, ба мақсади баҳодии хафҳо, ҳам дар қисмати даромаду ҳам дар қисмати хароҷот барои мукаммалтар кардану ҳамин пешбинӣ кардани ҳамин хел ҳолатҳо. ман барои сухан бисёр нашавад гуфтам, хафҳо ҳама вақт ҳамсафари кори мо шумо ҳастанд, дар ҳама ҳолат, дар ҳама ҳолати бидуни пандемия. барои ҳамин мо муаззаф ҳастем ки нисбати ҳамин ҳолатҳое ки мо пешбинӣ кардан баъзан наметавонем, умуман дар ҷаҳон ҳеҷ кас омадану шиддат гирифтани пандемияро ҳеҷ ка баҳо дода натавонист. қариб ман гуфтагӯ ҷаҳон аз тарси аз воҳми тарс ами қариб ки дар як ҷо истода буд, қариб ки як агар шумо шуед дар тамоми муносибатҳо аз салом кардан то муносибатҳои моил то парвозу технология техника қариб ҳам аз кор монд. барои ҳамин имрӯз мо водор мекунад ки нисбати хафҳои мавҷудае ки ҳам дар қисми даромад, ҳам дар қисмати хароҷот, ҳам дар таъмини ӯҳдадориҳои иҷтимоие ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бояд пеш аз ҳама ба шаҳрвандон расонанд, мо амин вая дар нақшаи имсола ба инобат гирифтаем. Марҳамат. ваксина дар мақсади ҳамин таъмини амнияти санитарӣ тавре ман дар вай гуфтам ҳамин барои маблағгузории соҳаи иммунопрофилактика алянси глобалии ваксинаҳо ва иммунизатсия ба ҳисоб меравад. дар ин робита аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва вазорати молия дар дораи ҳамин механизм ҷиҳати ворид намудани ваксинаи зидди бемории сирояти коронавирус дархости вай равона карда шудааст. мо воридоти ваксинаи мазкур имкон медиҳад ки 1,885,000 нафар шаҳрванди ҷумҳурӣ ё 20% аҳолии гурӯҳҳои мақсаднок ба ин ваксина таъмин карда шавад. албатта маблағҳои рақамӣ дар ин ҷа бисёр ҳастанд, метавонед дар шумо вай кунем ки вазорати молия инчунин бо намояндагони банки ҷаҳонӣ вобаста ба боҳодиҳии ҳамин пешакии ҳамин маблағгузории иловагӣ барои лоиҳаи фавқулоддаи муқовимат ба вируси COVID-19 низ то ин давра гуфтушунӣ дорад. қобили зикр аст ки аз ҳисоби ҳамин лоиҳаи мазкур $21.2 миллион амрикоӣ ташкил медиҳад, ҳамчун грант аз ҷониби Бонки ҷаҳонӣ пешниҳод хоҳад шуд. ин ваи пешакӣ аст. барои ҳамин мо дар доираи дигар намуди ваксинаҳо тамоме ки барои безараргардонии ҳамин ҳолатҳо ҳастанд, агар хоҳед ман номбар мекунам, масъалаи маблағҳо пешбинӣ гардид. аз ҳисоби буҷет инҷа дар чанд намуди ва ё пешбинӣ карда мешаванд. майлаш ҳозир ҳозирамаша дастрас мекунем барои вай кардан. шумо дар назар доред хариде ки фақат танҳо аз ҳисоби буҷет. шумо як чиз доред ки тамоми маблағҳое ки грант ҷалби маблағҳои буҷетӣ ҳисоб мехӯранд, ё қарзиян ё грантиян. ҳама ҳамин масъала қатъӣ аст. маблағҳои худӣ ҳамон маблағҳои худӣ мон мешавад, баъде ки инҷо омад аз худ мон мешавад. ин вай нест. ин маблағҳои грантӣ ин ба хотири ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас мегарданд. ина гуфта намешавад ки маблағҳое ки аз берун мебиёянд маблағҳои дигар кас аст. бале бале. Вся вакцинация будет проводиться за счет грантовости, правильно? ман ба маълумоти шумо мерасонам, муҳтарама Зарина Эргашевна. мо аз ҳисоби ҷалби ҳамон маблағҳои фаврие ки дар соли гузашта доштем, ба пуррагӣ ин фақат ба соҳаи тандурустӣ равона мегарданд. аз ҳисоби маблағҳое ки дар ҳамин вай пешбинӣ шуданд, албатта тамоми қишри ки ба оли мо чорабиниҳое ки сиёсӣ дар моҳи фикрам дар тирамоҳи соли ҷорӣ дорем, албатта ин талаботҳо ҳастанд барои гузарондани ҳамин чорабиниҳои ваксинакунӣ. ман ба хотире ки имрӯз ҳозир дар даст маълумоти мухтасари вай мисол вай надорам, албатта гузаронда мешавад. ин нақша чорабинӣ ҳаст дар нақшаи вай, барои ҳамин мо пуравай мекунем. марҳамат. Уважаемый Каримзода, скажите, пожалуйста, сколько наших граждан по настоящему времени получили лицензию на индивидуальную добычу драгметаллов и
Сколько пунктов покупки драг металла? У нас. ин аз ҳама мо читаре ки вай дорем манози барое ки мушаххасан вай шавад ба назар дошти ба таъмин намудани ба шуғли аҳолӣ иҷозатномаи ба худфаъолу худбиёр ба мақсади таъмин кардан мо дар зиёда дар чӣ қадар нафар дар зиёда аз 3739 нафар аризаҳо барои гирифтани ҳамин иҷозатнома дархост гардидааст. Дар ҳамин доираи 3739,000 дода шудааст. Ба кадом хотир? Ба хотире ки мардуме ки бевосита дар вай кор мекунанд ба шуғл фаро гирифта шаванд. Аз ҳамин ҷо барои хариди металлҳое ки аз ҳисоби ба даст овардани металли қиматбаҳо дар 21 нуқтае ки дар ҳамон мавқеъҳои коркарди тилло кор мекунанд барои харидорӣ намудани ҳамин چقدر طلا بخشش ҳозир ин тиллои зиёд нестанд. ма маълумоти вай ҳаст. ин мо агар ки дар вай бошад марҳамат вай соҳави ҷавобаша мегӯяд. Гумрозода Карим, муаввин вазири молия. Дар масъалаи агар вазн шумо гӯед, дурст гап вазн ин вай махфӣ мебошад. Ҳатто кормандони вазорати молия ҳуқуқ надоранд ҳамин маълумотро дошта бошанд. Ба истиснои ман ки ман бевосита ҳамин корда сару кор дорам. Лекин маблағи зиёд ҳам нест. қариб таги 7 миллион то имрӯз ба ҳамин нуқтаҳое ки дар шаҳру ноҳияҳо кушода шудагианд шаҳрвандон вай кардагӣ ба фурӯш баровардагӣ. новобаста аз он ки зиёда аз 4000 чили қайд карданд шаҳрвандон иҷозатнома ҳам гирифта бошанд. мутаассифона аз 4300 таги 400 нафар мумкин зиёдтар шудагӣ бошад. вай гирем 500 нафар гирем бо ҳамон нуқтаҳое ки барои фурӯш кушода шуданд шаҳрвома бастагианд барои супоридани тилло 500 нафар ҳамун 6 миллион 7 миллион ки ман аз 500 нафар оварда фурӯхтагианд. تقویت سوال استاد در مبلغ‌گذاری در کارخانه طلای تاجیک برای استخراج ذخیره‌های زیرزمینی از کدام استاد در سال 2020 عملی گشته؟ барои корхонаи тиллои тоҷик ҳарсола мо нақшҳои муайян дар доираи 105 миллион мо барои корхонаи истеҳсолӣ корхонаи махсуси қазонии ҷумҳуриявии давлатии тиллои тоҷик вай мекунем ҷудо мекунем аз рӯи нақшаи буҷетӣ. ин ман маълумот дорам нақшҳои истеҳсолиён бо назардоште ки ози гуфтанд муҳтарам Карим Гумрозода бо ифодаи пулӣ агар дар доираи 105 миллион аз буҷети ҷумҳуриявӣ хароҷот гардида бошад дар доираи 228 миллион фоизи бозхариди ҳамин маблағҳои равонашуда ворид гардидааст. яъне бозхаридии маблағҳое ки дар ин корхона бевосита барои истеҳсоли коркарди тилло равона мегарданд қариб дар доираи 200% таъмин қоиданоки худ таъмин мекунанд. марҳамат. خبر داد که با درخواست شما خریده همون موضوع طلای خوشحالی دیگر چیز بله ترتیب داده یعنی شما با پیشنهاد زمینه شود همون دسترس عموم گردد یا برای فقط استفاده داخلی. البته این من وابسته به معلومات‌های گئولوژی ذخیره‌های زیرزمینی به شما وای مشخص داده نمیتوانم. فقط ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки дар асоси иҷозатномаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон корхонаи мазкур таъсис дода шудааст. то чӣ андоза коркардшудаи қидаҳое ки дар он ҷо вай шуданд қидаҳои коркардшавӣ аст. албатта ин бо фикри ман маълумот аз геологияи тоҷик мумкин аст дастрас кардан барое ки корхона бевосита мо фақат як чи бахшиш майлаш мо чия дар назар дорам саволе ки вобаста ба ин вае ки шумо доред албатта
амун вай пас аз коркард шуда мардум барои шумо дастрас будани ҳамин ҷое ки коркард мешавад албатта идоракунии ин дар сатҳи ҳамин корхона ба роҳ монда мешавад ва назорати ин аз ҷониби мақомотҳои дахлдор ки мардум бевосита дар он пас аз коркардшудаи конҳои истихроҷи тилло вай мешаванд албатта дастрас мешавад аммо мо якбора ҳамин вобаста ба ҳамине ки шумо дар мисол вай шаyd дошта бошед мутаассифона ман дар даст надорам барои ҳамин вобаста ба ин саволи шумо мумкин ки вай карда натавонам марҳамат همین بهره و هر دفعه برای نیمه ریکوری جدا بسیار و توقیع بدونه و تحقیق بداره اولی در همین زمینه با همین دولت‌های تحقیق‌ها همین شرط‌ها با مختار از اینجا شده است اولی سیام هم سالی سال‌ها در بیجه سالی در آزادشید وابسته به همین برنامه‌های فرهنگی شورابینی و تفاوت شدگی البته یک مقدار مبلغ جدا کرده شده بود و همین بود که از سبب پاندمی همین کارها طریق مجازی صورت گرفته همین بود که از همین حساب چقدر مبلغ با مجازی چقدر صرفه کرده شد аз ҳисоби сем саволатон аз ҳисоби чи از حسابی همین فرهنگی بود تفاوت شدگی بود مثلا شورابین‌هایی که همین نشدن اینو طریق آنلاین برگزار شدن مثلا همین بخوری‌ها و شورابین‌ها همین مبلغ حتما که پیش از پاندمی از بودجه قرار کرده شده همین مبلغی صرف не бед мо ихелвай мекунем мо вобаста ба сохтори идоракунии молия ман дар баромад гуфтам ҳозир маълумотҳои муфассале ки вобаста ба сарфаи сафарҳои вай мешаванд корӣ ҳастанд албатта ин аз рӯи гурӯҳбандии иқтисодӣ дастраси шумо мегардонем вобаста ба ҳамин тамоми маблағҳое ки дар доираи мо гуфтем ки аз ҳисоби даромадҳои ҷорӣ дар доираи 2,3 миллиард сомонӣ мо кам кардем вобаста ба ҳамин ин фақат ҳамун хароҷотҳое ки буданд ба тарҳи ваёи ҳимояшаванда мо албатта дар ин сурат хароҷотҳое ки вай кардан дастрас дорем ма нақша чӣ қадар аз рӯи гурбандии иқтисодӣ вобаста ба ҳамун сафархарҷӣ аст ба таври дар сатҳи буҷети давлатӣ ва дар сатҳи мисол буҷетҳои дахлдор маҳал дигар ва ё ин рақамҳои мушаххас ҳастанд ки сарфаи амно таъмин шуданд истифода нагарданд мо мисол маълумоти рақамӣ вай дорем аз рӯи гурбандии иқтисодӣ дуюм масъалае ки ҳастанд мо гуфтем вобаста ба ҳамун шумо агар баша маблағгузории соҳаи тандрисӣ аз ҳисоби ҷалби созмонҳо ҳамкорони рушд ҷалб шуд ман дар баромад қайд кардам вобаста ба ин дар доираи 342 миллион доллар аз ҳисоби хазинаи байналмилалии асъор аз ҳисоби бонки осиёии рушд аз ҳисоби фонди авроосиёгӣ дар доираи маблағҳое ки қарзи молиявӣ аз ҳамун фонди авроосиёии стабилизатсия ва рушд пешниҳод шуданд ин доираи 342 миллион доллар яъне 1 миллиарда 832 миллион сомонӣ вай гирифтем дастгирӣ гирифтем вобаста ба хароҷот саволам буд агар ки ман аҳамият надодам вобаста ба хароҷоти он маблағҳое ки аз ҳисоби сармоя мо чӣ тавре гуфтем дар баромадам қайд кардем оиди маблағҳои соҳаи тандрисӣ мо бештар дар доираи 1,6 миллиард равона кардем маблағҳои иловагӣ ҷудогарда ба вазорати тандрисӣ дар ин давра аз ҳисоби фонди хароҷоти пешбинияшудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи 13,4 миллион сомонӣ ки бевосита ин дар ҳолати аввали пайдоиши пандемия буд барои хариди
ниқобҳои тиббию хариди дастгоҳҳои нафази равона гардида буд. Инчунин аз ҳисоби фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои пардохти иловапулӣ ба музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ равона шуд дар дораи 12,4 миллион сомонӣ. аз ҳисоби маблағҳои пешбинишуда барои мубориза бар зидди беморӣ аз ҳисоби маблағҳои хазинаи байналмилалии асъор дар маҷмӯъ 565,5 миллион сомонӣ ҷудо гардид. аз суратҳисоби мутамарказонидашудаи кӯмакҳои молиявӣ суратҳисобе ки дар хазинадории марказӣ барои хариди доруворӣ дар дораи 1 миллион. аз ҳисоби маблағҳои грантии бонки осиёии рушд барои хариди таҷҳизот 27 миллион сомонӣ. инчунин дар маҷмӯъ маблағҳои иловагӣ равонагардида ба вазорати тандурустӣ дар дораи 619,8 миллион сомониро ташкил дод. агар шумо инро хоста бошед. ҳамзамон аз ҳисоби маблағҳои гранти бонки осиёии рушд ҷиҳати пешгирии таъсири бемории COVID-19 ба маблағи 303 миллион сомонӣ ба вазорати идораҳои алоҳида дахлдор ҷудо карда шуд. ба вазорати кишоварзӣ, агентии захираҳои моддии давлатӣ, ба корхонаи воҳид давлатӣ бонки содиротбонк навтаъсис ҳамин маблағҳое ки аз ҳисоби бонки осиёии рушд ҷалб гардида буданд дода шуданд. агар муфассалтар хоҳед дар даст маълумот дорем, мо метавонем бо шумо бо дар даст мо дар дораи ҳамин масъала қатъи дар дораи 24 миллион 42 миллион вай тамдид намудем қарзи бо ҷониби Хитой. мо муҳлати ҳам пардохта фақат ба соли дигар гузаронем бо назардошти вай доллар. бале ин яке аз ҳамон ҳолатҳое дар аввали вай буд ки мо нисбати вазъи баҳодиӣ то ҳолати ҷалби маблағҳое ки мо аз ҳамкорони рушд гуфтушунӣ доштем дар баробари ин барои паст кардани шиддати хавф ба ҳамкорони рушд вобаста ба паст кардану ҳамин таъмин намудани муҳлати пардохти қарзҳо ва ё Агар зарурат бошад, масъулият иловатан маълум мешавад. бале гуфтуш. Можно я все-таки спрошу? Извините, Нарамат. Можно ли получить расшифровку внешнего долга по итогам 2020 года? Может быть, отдельно я подаю, да? И по грантам тоже, если можно. Я потому что делала Да, у нас запрос есть, мы можем, да. И по поводу акций Радбуна, пожалуйста, уточните, что с ними стало, когда люди получат, когда они смогут продать или там, я не знаю, ну, это касается уже рынка ценных бумаг. И что стало с теми деньгами, которые были выданы для владельца ОМЕД-88, вернулись ли эти деньги обратно в бюджет? Спасибо. албатта дар дораи саволи охир ки вобаста ба маблағҳо то имрӯз аз ҳисоби баргардонӣ ки дар ҷараёни санҷиши мақомотҳои дахлдор қарор доштанд аз 51 миллион сомонӣ барқарор шудааст аз зарари расонида шуда. вобаста ба бозори коғазҳои қиматнок албатта имрӯз ҳар як фард, ҳар як шаҳрванд имкон дорад хариду фурӯши саҳмияҳо амалиёт гузаронад. умуман дар метавонад имкон ҳеҷ кас маҳдуд ягон вақт кардагӣ набод ба хотири вай кардан. маблағҳое ки аз ҳисоби саҳмияҳо ба даст овардан дар солҳои қаблӣ мо ин дар солҳои қаблӣ аллакай ҳисоботу маълумот додем, дар даст дорем барои хариди таҷҳизотҳое ки дар вай ба нақша гирифта шуда буданд дар асоси қарори шӯрои нозирони нерӯҳои барқиёбии Роғун аз ҳисоби вай маблағҳои воридшуда аллакай хароҷот гардиданд ки мисол дар ҳисоботҳои солонаи маҷлисҳои ҷамъбастии нерӯҳои барқи Роғун аллакай ҳисоботҳо доданд дар вайо ҷамъ шуданд. ман маълумоте ки нисбати барқароршавии ҳамун зарари аз ҳисоби УМЕД-88 расонида шуда
вобаста ба он бо назардошти барқарор намудани амволое ки аз ҳисоби вай шуданд ҳам маблағ дар дораи 100 миллион аллакай удадораи қарзи пурра барқарор гардиданд. در ادامه هم سوال محترم حمیدالله مشخصا میتونید بگویید که سال 2020 دو شرکای نیروی برق آبی روغن در حجم کدام چقدر مبلغ نیروی برق استفاده شده در این دو اگه ман ҳозир ҳамун чизе ки барои мисол овардам барои муфассалтар рақам ин мо рақамое ки аз ҳамун расонаву оморе ки пешниҳод мекунем вай дастрас кардем шумо худ шоҳид будед. Ман мисол ҳозир ман барои мумкин ягон рақамро агар ки ба шумо расонам мумкин ҳозир дар фазои маҷозӣ аллакай вай мешавад ки ин рақамон дуруст аст. Албатта ин кор кардем, ман маълумот дорам ки зиёда аз 2,4 миллиард киловаттсоати сесола ба роҳ мондагӣ аст то ин давра. Ба кадом нарх ман мисол ҳозир пурра гуфта наметавонам. Албатта саҳми худро барои давом додани ҳамон корҳо ва дар афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҳамин ҷумҳур саҳм гузошта истодааст то аллакай. ин аст яке аз дастовард муваффақият асоснок будани нерӯгои нақшаи тарҳи нерӯгои барқи роғун ба ҳамин хотир вай аст. метавонед шумо аз вайо дастрас кунед. ман гуфтам дар доираи 46-18 не дигар савола додам. шумо савола баландтар вай нашу. 1,1 миллиард. Зиёда аз 1,1 миллиард. در سال 2020 باید 15% سطح شخصانی که معیوب بودن یا که در نفقه بودن زیاد میشد لیکن نه از نظر سبب چی بود که از سوالات زیاد پیش میرن چون که اون فایز 15% نه از هر تزریق و فایزهای مختلف هستن سبسده زیاده هست. این سوال باید بسیار در نظر ندارم. و سوال دیگر راجع به این پرداخت حقوق مردم که فقط گویا که با دستور وزارت مالیه تاجیکستان باید در یک ماه یک بار پرداخت شود. بعضی سفرهای خدمتی هستند، بعضی چیزایی هستند که باید آدم مبلغی گیرد. لیکن میگه که فقط وزارتی که رخصتی ها هستند میگه وزارت مالیه فقط اجازه نمیده در یک ماه یک بار پرداخت شود. چی باید در یک ماه باید پرداخت شود؟ کدام؟ وقتی که معاش میگیرن مردم همه کارخانه دولتی میگن فقط در یک ماه یک بار اجازه داده میشود. ҳозир ман фаҳмидам саволи шумо. аз байни мо мегиранд лекин пардохт намешавад ё ки сафарҳои хидматӣ ҳастанд бояд пардохт шаванд интизор мешавад ки бояд мерави ба маблағи худат бармегардӣ лекин амро дода намешавад. ҳамун иллаташ чи аст? мегӯяд ки вазорати ман ба шумо тафсири ҳамон муқаррароте ки вобаста ба қонун ҳаст дар бораи ҳисобдории муҳосибӣ ки вобаста ба пардохти музди меҳнат ба назардошти ба анҷом расидани рӯзҳои корӣ дар як моҳ 30 рӯз 31 рӯзи мисол 31 рӯз 20-22 рӯзи корӣ мешавад то ҳолате ки нагзарад баъд аз гузаштани рӯзи корӣ мисол барои ҳамин метавонад ки дар як моҳ як маротиба маблаға пардохт баъд аз анҷом расидан. дуюм масъалае ки вобаста аст ягон қонун маҳдуд накардааст ки агар зарурият бошад дар як моҳ ба ҳисоби мисол зарурат сафарҳои хизматӣ ин маблағ гирад. ҳама вақт имкон аст. паси бисёр корҳо ҳаст. ҳам мега ки ҳамин хел тартиб ҳаст. дар асл ҳаст қонун, ҳаст дастурамал, ҳаст низоме ки бояд ки хизматрасонӣ карда шавад. ман дар баромад қайд кардам ки вобаста ба идоракунӣ таъмини маблағҳои даромад модули идоракунӣ ҷорӣ карда шудааст. ҳаррӯза вобаста ба таъмини даромад имкониятҳои даромад қисмати хароҷот низ бояд ки баробаре ки дар ҳаминҷа норасоӣ ё каср дар давоми моҳ пайдо нашавад ба вай нашавад ҳамин ҳолатое ки шумо қайд кардед. ҳамин идоракунӣ баробарвазнии тавозуни даромаду хароҷот дар модулҳо дар низоми иттилоотии молиявӣ ҷорӣ гардида
гардидааст, дар 50% гардидааст. Ами ба пура амалӣ гардидани ами проблемое ки шуморо мегӯед танзим мекунад. Аммо нест ами хел қонуне ки натиян дар як моҳ аз як маротиба дубор зиёд натиян имкон ҳаст мумкин хелакн ин овозон не акн бо вазъи даромад бештар вай мешавад ман бисёртар вай намекунам вобаста ба вазъи даромад мумкин ки хафомонии вай мешавад. Албатта ин чизо ислоҳ шаванданд дар ягон дастурамал қонун қоида ин чиз омода нашад. Албатта дар як кадом ҳолате набошад мо бояд ки вай кунем. мо мавриди ҳамин муроҷиати чандин шаҳрвандо аст. ҳозир муҳтарама назокат хайрлоевна вай мекунанд шаҳр метиҳанд. мо таҳқиқотҳои худомона дар муроҷиати байни шаҳрвандон ки ба мо расиданд ҳозир ба шумо савол қабул шудааст ва вазорати молияи сиёсати пули молии ҷумҳуриро пеш мебарад. дар масъалаи таъмини талаботи ҳоситобии нафақаён ки буҷети агентии сӯхтаи иҷтимоӣ ба нафақа ягон монеае нест, маблағ кифоя аст. Чӣ тавре ки мо медонем музди меҳнат ва нафақа моддаҳои ҳимояшавандаанд ва ман лозим мешуморам ки ин савол ба худи намояндагони агентии сӯхтаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гузор муроҷиат шавад барое ки бозҳисобӣ ва таъмини талаботи нафақа бевосита ин ваколати умумиҳоам. Чӣ тавре ки мана баъзеҳо дар сонҳо мо хондем ки норасоии маблағ вуҷуд дорад, ин ягон асос надорад. буҷаи агентии сӯхтаи иҷтимоӣ ва нафақа аз ҷониби агентии таҳия шуд ва ҳамзамон баҳсҳои иқтисодӣ иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус соҳаҳои иҷтимоӣ, сайёҳӣ, хизматрасонӣ, ҳамлу нақли мусофиркашонӣ, кишоварзӣ ва ғайра имтиёзҳои фискалӣ ва ғайри фискалӣ пешбинӣ гардид ки маблағҳои имтиёзии андозии татбиқшуда дар маҷмӯъ 228,5 миллион сомониро ташкил медиҳад. тадбирҳои дар сатҳи ҷаҳонӣ вобаста ба пешгирии паҳншавии бемории сироятии COVID-19 татбиқ гардида боиси маҳдуд шудани ҳамкориҳои иқтисодӣ ҷиддан коҳиш ёфтани гардиши савдо ва аз фаъолият боз мондани корхонаҳои истеҳсолӣ ва муваққатан амалӣ нашудани лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ гарда ба иҷрои қисми даромади буҷаи давлатӣ таъсир расонид. ҳамзамон талабот барои маблағгузории иловагӣ ҷиҳати амалӣ намудани чорабиниҳои аввалин дараҷа барои пешгирии паёмадҳои бемории сироятии коронавирус аз ҷумла хариди доруворӣ, таҷҳизоти тиббӣ барои муайян намудани бемории сироятӣ, маҳлулҳои безараргардонӣ, либосҳои махсуси ҳимояткунанда, таъмини кадҳои иловагӣ ва таъмини эҳтиёҷоти кормандони соҳаҳои тандурустии кишвар ба маротиб зиёд гардид. дар ин радиф бо назардошти бознигарӣ шудани нишондиҳандаҳои қисми асосии макроиқтисодии кишвар
дар барои соли 2020 барои нақшаи буҷети давлатӣ тағйиротҳои дахлдор ворид карда шуд. аз ҷумла аз ҳисоби даромадҳои андозиву ғайриандозӣ дар ҳаҷми 2,8% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ё 2,3 миллиард сомонӣ, нақшаи аз худкунии маблағҳои лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ 1% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ихтисор гардид. ба мақсади таъмини эҳтиёҷоти иловагии буҷетии давлатӣ вобаста ба пешгирии бемории COVID-19, нақшаи хароҷоти соҳаи тандурустӣ ва дигар чорабиниҳои марбут ба коҳиш додани паёмадҳои иҷтимоию иқтисодии пандемия ба маблағи 1,9 миллиард сомонӣ ва кӯмакпулиҳо ба гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ ба маблағи 400 миллион сомонӣ зиёд карда шуданд. дар соли сипаришуда ҳаҷми умумии даромади буҷети давлатӣ дар сатҳи 100,1% нақша таъмин гардида, он аз ҳисоби ҳама сарчашмаҳои даромад 24,3 миллиард сомонӣ ворид гардид. дар сохтори ҳаҷми умумии даромади буҷети давлатӣ пардохтҳои андозӣ ва ғайриандозӣ 17,3 миллиард сомонӣ ё 71,1%, маблағҳои махсуси ташкилоту муассисаҳои буҷетӣ 1,8 миллиард ё 7,8%, грантҳо барои дастгирии буҷет 1,1 миллиард сомонӣ ё 4,5% ва маблағҳои аз худ шудаи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ маблағи 3,6 миллиард сомонӣ 14,8%-ро ташкил дод. аз ҳисоби даромадҳои дохилӣ ба буҷет 2,6 миллиард сомонӣ, аз ҳисоби фаъолияти иқтисоди беруна 5 миллиард сомонӣ ба буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа, аз ҳисоби андози иҷтимоии корхонаҳои ғайрибуҷетӣ 1,7 миллиард сомонӣ ворид гардид. дар соли ҳисоботӣ ба суратҳои махсуси муассисаҳо ташкилотҳои буҷетӣ аз ҳисоби хизматрасониҳои пулакӣ 1,8 миллиард сомонӣ ворид гардид.